рӯҳшинос доктор маҳмуд кабирӣ табобати касалиҳои гуногунро ба роҳ мондааст. доктор маҳмуд кабирӣ аъзои ассотсиатсияи байналмилалии суфизм, парапсихологҳои Русия, асосзори неосуфизми илмӣ ва фарҳанги тиб, кашшофи табобат, бо радиобарнома, бо назораи исми худо, бо иттилоот, бо нерӯ, бо таҳлили равонии услуби шарқӣ, бо ҷарроҳии рӯҳӣ ва бо машқҳои рӯҳии соликӣ. муносибати нав ба табобат ва диди муосир дар тиб доктор маҳмуд кабирро имкон медиҳад ки ташхиси дуруст монда қариб ҳама намуди беморонро бо амри худои меҳрубон шифо бахшад. саломатиам хуб набуд, дилам меҷиқид, сарам бисёр дард мекард. ҳози худамро наҳсис мекунам. равлини баланд, почаҳо чӯлоқ буд. худо ба шукр охир ба гуфти худо нағзе мофи духтур табобати зӯр карсодиям. дарди бисёр ҳам кашидем, вале дар муддати 8 рӯзе ки ман дар инҷо омадагӣ беҳбудиҳои зиёд. 12 рӯз шид овардем, хела беҳбудӣ, хела саҳат шидааст. ман рӯзи якум омадагим як дастам дард мекард. мана рӯзи панҷум ҳаст ки ҳамеша ба муолиҷа карсудем. дастамро ҳозир нақс ҳис карда ҳама тарафа кор фармуда метавонам. ба мо ба олами тиб дароед ва шумо дигар хоҳед шуд.